Салом алейкум ба ҳама дӯсту бародаро, хуш омадед ба канали Аъзам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар ҳафта Аъзам Тавоиф. Видеоро ки будад дӯстон дар бораи беморие ки имрӯз дар сари мардуми мо омадааст, яъне ки бемори COVID-19 аст. Ба касе ки ин видео интерес марҳамат тамошо мекунем, ба он бошад видеоро ки дору сар мекунем. Ҳаврен рафтем. Соли 1720 чума. Соли 1720 тамоми Европаро чума фаро мегирад ва инро Марселски мегуфтанд. Барои он ки якумин одамоне ки аз ин беморӣ гирифтор шуда буданд, шаҳрвандони Марсело буданд ва ин як оилаи савдогар буд. Ва 21 майи соли 1720 онҳо барои мағозаи худ барои боргирӣ мераванд ва дар он ҷо онҳоро мефаҳманд ки гирифтори ин беморӣ шудаанд, аммо баъзе аз духтурон мегӯянд ки инҳо барои хӯрокҳое ки вақти истеъмоли онҳо гузашта буд, ҳамонҳоро хӯрданд, аз ҳамин сабаб ба ин беморӣ гирифтор шудаанд ва ҳеҷ кас ба ин аҳамияти ҷиддӣ намедод. Аммо баъд аз чанде ин беморӣ тамоми одамоне ки дар киштӣ буданд, ҳамаи онҳоро ҳам заразид мекунад ва баъдан ҳамин хел бисёре аз одамҳо ба ин беморӣ гирифтор мешаванд. Аммо коргарони давлат инро ба мардум намегуфтанд, барои он ки дар байни онҳо овозаҳо набарояд. Аммо ин беморӣ хело ҳам зуд паҳн мешуд ва бисёре аз мардум мемурданд. Дар як соли охир тамоман ягон одаме набуд ки аз ин беморӣ шифо ёфта бошад. Аммо баъд аз як сол 21 октябри соли 1721 лекин то ин вақт ин беморӣ қариб ҷони садҳо ҳазор одамонро гирифта буд ва дар моҳи декабр ҳамаи табибон гуфтанд ки ин беморӣ худ ба худаш нобуд шуда истодааст ва мо ҳам бар зидди ин кор карда истодаем. Аммо шахсоне ки ба ин беморӣ гирифтор шуда бошанд, мо бояд ки онҳоро аз назар гузаронем. Соли 1820 холера ва боз баъд аз 100 сол одамизод боз ба як касали дигар дучор шуд ва номи ин беморӣ холерни пандемӣ буд. аввал ин беморӣ дар наздики Ҳиндустон дар Калкут ба қайд гирифта шуда буд ва баъдтар дар Африка ва Европа буд. аз сабаби ин беморӣ садҳо ҳазор одамҳо ҷони худро аз даст доданд ва мумкин аст ки аз ин ҳам зиёд бошад. паҳншавии ин бемориро фақат 7 сол баъд антивирусашро сохтанд ва ҳамин тавр ин беморӣ дигар дар байни мардум паҳн нашуд ва ҳамин тавр ин беморӣ аз байн рафт. соли 1920 испанский грипп. чхеле ки дар ҷанги якум ва дуюми ҷаҳон бисёре аз мардум ҷони худро аз даст доданд, аммо ин беморӣ аз ин ҳам бисёртар дида мардумро ба ҳалокат расонид ва дар муддати 7 моҳ қариб 550 миллиони аҳолии тамоми ҷаҳон ба ин вирус гирифтор шуд. агар ба фоиз бигирем дӯстон, ин 20% аҳолии тамоми кураи замин аст ва беҳуда нагуфтаанд ки ин намуд грипп дар ҳаёти инсон якумин бор аст ки меояд. аз якчанд вақт ин беморӣ худ ба худ нобуд мешавад ва то ҳоло табибон антивируси ин бемориро наёфтаанд. соли 2020 коронавирус ва баъд аз 100 сол мо боз ба як вируси хело ҳам хатарнок дучор шудем ки номи ин COVID-19 аст. чӣ ки мо бо шумо медонем, ин беморӣ тамоми дунёро фаро гирифтааст ва қариб 12.5 миллион аҳолиро гирифтори худ кардааст ва ба гуфти аз одамҳо гӯё ки ин беморӣ ҷони 170 000 одамро гирифтааст. хатарнокии ин беморӣ дар он аст ки ин метавонад хело ҳам зуд паҳн шавад ва дар одаме ки ин беморӣ ҳаст, он намедонад ки худаш ба ин беморӣ гирифтор аст, аммо то он вақте ки худаш мефаҳмад, ӯ метавонад бисёре аз мардумро гирифтори ин беморӣ кунад. ин беморӣ дар давоми 5 ё ки 14 рӯз худашро дар бадани инсон маълум мекунад ва барои ҳамин дар ниме аз давлатҳо карантин эълон карда шудааст ки ин беморӣ паҳн нашавад. тамоми давлатҳо муқобили ин беморӣ муқовимат мекунанд ва бисёре аз табибон мехоҳанд ки доруи инро ёбанд. ба ҳама раҳмат барои тамошо кардан ва ба канал ҳатман подписатсия карда зангвачаро пахш кунед ва боз дар видеои оянда вомехӯрем. карочи давай.